хатлон калонтарин вилояти аграрӣ дар мамлакат аст ки деҳқонону хоҷагидоронаш сокинони кишварро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар ҳама фаслҳои сол таъмин менамоянд. ҷиҳати фароҳамсозии шароити пешбурди фаъолияти хоҷагидорӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри деҳқонону соҳибкороне ки ба хариду фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ сару кор доранд шароити зарурӣ фароҳам гардонида шудааст. имрӯзҳо бо фарор расидани мавсими ҷамъоварии маҳсулоти полезию мевагӣ ва сабзавот кишоварзону хоҷагидорон фаровонии бозорҳои мамлакат ва вилояти хатлонро бо анвои гуногун таъмин намуда истоданд. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фаровони шаҳри Бухтар барои соҳибкорон шароити мусоид фароҳам оварда шуда тоҷирон бе ягон мушкили фурӯши маҳсулоти кишоварзиро ба таври васеъ ба роҳ монданд. вале мутаассифона имрӯзҳо ба мушоҳида мерасад ки аксар сокинону ба ном соҳибкорон молу маҳсулоти зудвайроншавандаро берун аз дохили бозорҳо ва дар ҷойҳои номувофиқу ғайрисанитарӣ ба фурӯш бароварданд ки ин ҳолат таваҷҷӯҳи ҷиддиро тақозо мекунад. маҳсулоти тари тозаи деҳқона дар дохили бозори фарони шаҳри Худнова аз он ҷумла тарбуз, харбуза, гелос, қулфинай, зардолу дар ҷойҳои мувофиқ савдо карда истоданд. аз тамоми соҳибкорон илтимос ва хоҳишманд мекунем ки маҳсулотҳои худро дар қадои кучо аз чизои гигиенӣ санитарӣ мувофиқ нест дар дуруни бозор савдои худро давом диҳанд. ба андешаи мутахассисони раёсати бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Хатлон бо гарм шудани ҳарорати ҳаво фурӯши чунин маҳсулоти полезию мевагиҳо ва ҳатто маҳсулоти ширин метавонад зуд вайрон шуда ба саломатии сокинон зарари ҷиддӣ расонад. имрӯзҳо худсарона ба фурӯш гузоштани молу маҳсулоти гуногун аз ҷониби баъзе аз сокинону соҳибкорон дар аксар кӯчаҳои шаҳри Бухтар ба мушоҳида мерасад ки ин ҳолат боиси нигаронӣ аст. тавре мушоҳида гардид сокинон шафати роҳҳо ва кӯчаҳои марказии шаҳрро низ бо чунин амалашон ба нуқтаҳои савдо табдил дода боиси тамбашавии воситаҳои нақлиёт ва мушкилии пиёдагардон гардидаанд. аллакай бинед ки ҳарорати боду ҳаво чӣ қадар гармӣ боло рафтааст. аз ҳамин лиёз маҳсулотҳои озуқаворӣ яъне ки маҳсулотҳои кишоварзӣ дар фасли гармо дигар намудҳои маҳсулотҳое ки ҳастанд агар реҷаи нигаҳдориро риоя накунанд худи соҳибкоро вай тез вайрон мешавад ки боиси сар задани касалиҳои меъдаву рӯда мегардад. тиқби талаботҳо ва тиқби ҳолатҳои санитарию гигиенӣ ҳамин фурӯши маҳсулотҳое ки аксаран дар инҷо хӯрок аст ва талабот ҷобу нест. албатта бинед ки мана имрӯз ҳаво хеле ҳам фарз кардем чангу ғубор аст дар рӯи ҳамин меваҷот ҳамун чангу ғубор мешинад. гармии ҳаво аст ки фарз кардем баъзе маҳсулот аст ки аз гармии ҳаво фарз кардем вайрон шуданаш мумкин ҳолатҳои заҳролудшавӣ ва ҳолатҳои вайрон шудани маҳсулотҳо дар инҷо ба чашм мерасад. аз шаҳри Бухтар ҳамарӯза сайёҳону меҳмонони зиёд дидан менамоянд. саволи матраҳ ин аст ки вақте чунин ҳолатро онҳо мушоҳида менамоянд ба маданияти шаҳрдории сокинон чӣ баҳо медода бошанд. мусаллам аст ки бозору оинаи шаҳр мегӯянд. аз ин хотир тоҷирону соҳибкорон бояд нисбат ба одоби шаҳрдорӣ аҳамият зоҳир намуда ҳуқуқи истеъмолкунандагонро поймол насозанд. мо хоҳиш мекардем ки ҳамин масъаларо дида баромада шавад ва аксаран вақт мо ҳам дар ҳаминҷо бо ҳамин фурӯшандаҳо бисёр вақт иродо мегирем ки ҳам барои гаштугузори мана бинед кӯча дар кӯдакон ҷо ҳам танг аст ҳам барои шаҳрвандон хоҳиш мекардем нисбати ҳамин як чораҷӯӣ карда шавад. зеро инҷо ду муассисаи бонуфузи ҳам раисти маориф вилояти Хатлон ҳам шӯъбаи маориф шаҳри Бухтор мана бинед дар танаи мана ҳамин деворҳои панҷараҳои деворӣ овезон карда ба ҳамин савдои кӯчагӣ машғуланд. ман фикр мекунам ин ғайриқонунӣ мебошад. худи истеъмолкунанда бояд ки ҳамин талаботҳоро бояд донад ки вай аз куҷо чӣ мехарад, кадом маҳсулотҳоро мехарад. ба ҳамин хотир бояд ки маҳсулот ба талабот ҷавобгӯ бошад, ай ташхиси озмоишӣ гузаштагӣ бошад. тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон оид ба бартараф намудани савдоҳои сарироҳӣ ва кӯчагӣ ҳамарӯза аз ҷониби кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ корҳои фаҳмодадиҳӣ ба роҳ монда мешавад. вале мутаассифона то ҳанӯз мушоҳида мешавад ки дар кӯчаву хиёбонҳо ва қадқади роҳҳо сокинон ба савдоҳои сарироҳӣ маҳсулоти хешро пешниҳоди сокинон намуда истодаанд ки ин ҳолат боиси нигаронӣ мебошад. аз тарафи кормандони
бехатари ӯзуқавории шаҳри бохтар корҳои фаҳмондиҳӣ дар самти савдои қади кӯчагӣ идома дорад. алҳол мо дида истодем мутаассифона ҳамин ҳоло ҳам ҳамин сокинон худсарона ҳамин савдои қади кӯчагиро ташкил карда молу маҳсулоти ниёзи мардумро дар кӯчаҳо савдо мекунанд. мо алҳол мушоҳида мекунем ки дар ҷои ҷамъиятӣ худи роҳҳоро баста карда ҷиҳати бартараф намудани фурӯши сарироҳӣ ва ғайриқонунии сокинон аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва шаҳри бохтар аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ваниҳоди дахлдори соҳа гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда ҳамарӯза миёни сокинону соҳибкорон корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода мешавад, вале ҳамоно вазъ то кунун ташвишовар боқӣ мондааст. савдои кӯчагиро имрӯзҳо бинед ки нозирои минтақа бисёр аз байн мебаранд. бо мебинед ки фақат бо пайдо шид дар ҳамин баъзе ҷоҳо хай корҳои назаррас аз тарафи вазорати корҳои дохила дар самти соҳаи ҳамин вузводи махсуси карантин ташкил шудааст ки барои бехатарии маҳсулоти ӯзуқаворӣ ҳамавақт назорат мебарад. ба монанди мақоле ки гур сӯзаду дег ҷӯшад дар баробари ба фурӯш гузоштани маҳсулоти полезиву мевагиҳо дар ҷойҳои номувофиқ ҳамзамон аз ҷониби аксар соҳибкорон дар ҳолати ғайрисанитарию эпидемиологӣ хӯрокҳои паҳрезиро пешниҳоди истеъмолкунандагон менамоянд ки он ба саломатии инсон зараровар мебошад. чаро имрӯз соҳибкорон фоидаи муфт ба даст овардани худро фикр мекунанду халос, ҳоло он ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми имтиёз ва сабукиҳо барои фаъолияти соҳибкорӣ дода шудааст. эълони моратория як дастгирӣ ва ғамхории навбатӣ аз ҷониби сарвари давлат барои соҳибкорон мебошад, вале ин маънои онро надорад ки аксар соҳибкорон ҳар кореро ки хоҳанд анҷом диҳанд. мо бояд эҳтиёткор бошем, мушоҳидакор бошем, бинем ки дар нуқтаҳои номуайян савдои кӯчагӣ барҳама аз он бигзор кафолат дошта бошад. не ки дар нуқта дар ҷои реҷа нигоҳ намедоранд, дар маҳсулотҳои ҷои номуайян аз ташхиси озмоишии ҳамин аввалин дараҷа гузаштагӣ нестанд, бояд нахаранд, чунки дар ин фаслҳо бемориҳои махсусан хафнок зиёд мешаванд. бемориҳое ки аз маҳсулотҳои гӯштӣ, ширӣ, полезӣ, маҳсулотҳои сабзавот зиёд мешаванд. ин боиси он мегардад ки сар задани бемориҳои рӯдав медиҳад, сар задани касалиҳои бемориҳои махсусан сироятӣ, махсусан вирусӣ, микробӣ зиёд мешаванд. аз ин ҷумла бояд худи шаҳрвандон ира худшон риоя кунад, чунки ҳуқуқи истеъмолкунанда аз ҳамада боло ай. вақте вай ҳуқуқ дорад ки ҳамин маҳсулоте ки мехара аз ҳамун фурӯшанда талаб кунад ки сертификати ҳамина ё ки хулосаи санҷишии ҳамина мара нишон бите ки ман маҳсулота мехарам вая хонаводаи ман, кӯдаки ман, фарзанди ман истеъмол мекунад. агар мо дар ҷомеа фаъол бошем, бемориҳо ҳам кам мешавад.
шоҳроҳҳо ки макони серодамтарин ва воситаи асосии интиқоли ҳама гуна молу маҳсулот аст, ташкили нуқтаҳои фурӯши молу маҳсулот дар ин гуна маконҳо манфиатбахш мебошад. аз ин рӯ дар канори шоҳроҳи байналмилалии душанбе бохтар чунин нуқтаҳои махсуси фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ бештар мушоҳида мешавад. имрӯзҳо деҳқонон дар баробари оне ки маҳсулоти хешро ба хориҷ аз мамлакат содирот менамоянд, ба хотири муаррифии маҳсулот ва ҷалби бештари сайёҳон ба минтақа дар шафати роҳҳо фурӯшгоҳҳои сарироҳии махсус ташкил намуда, дар он қисмате аз ҳосили боранҷпарваридаи хеш аз қабили мевагиҳои хуштаму аз ҷиҳати экологӣ тоза ва сабзавоту полозии худро ба фурӯш гузоштаанд. маҳсулотҳои полезии пешпазак аллакай тайёр шудааст. мисол дар саҳро мебинед ки баъзе хоҷагиҳое ҳастанд ки нуриҳои минералиро аз меъёр зиёд метаванд ки дар маҳсулот меъёри нитрат зиёд мешавад. агар дар худи замин меъёри нитрит зиёд шавад, бинед ки дар маҳсулот меъёри нитрат pH зиёд мешавад. барои ҳамин имрӯз мо кӯшиш мекунем ки худи ба мардум корои омофаҳмонӣ кунем. мардум бояд бидонад ки чӣ мехарад, кадом маҳсулота ба худи фарзандошон, ба худи оилашон пешкаш мекунанд. айни замон ҳар як сайёҳе ки дар тоҷикистон қарор дораду аз зебогиҳои кишвари бииштосои мо дидан менамояд, имкон дорад дар ин баробар аз меваҳои хуштам ва сабзавоту пулезиҳо харидорӣ ва истеъмол намояд. вале соҳибкорону хоҷагидоронро лозим аст ки маҳсулоти хешро дар ҳолати хубу санитарӣ нигоҳ дошта баъдан пешниҳоди истеъмолкунандагон гардонанд. ба андешаи мутахассисони раёсати бехатарии озуқаворӣ барои босифат ба фурӯш баровардани маҳсулоти кишоварзӣ ба чунин қоидаҳои беҳдоштӣ эътибори махсус дод. супориши бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомали раҳмон буд. бояд ки ҳокимиятҳои маҳаллӣ дар ҷойҳое ки ҳамун роҳраҳо аст, дигар ҳаст ки бо ки талаботҳои қонуни нақлиёту логистикоӣ ва я бояд ки мо монеагӣ накунем, гӯшаҳои деҳқон ташкил карданд ки ҳамин маҳсулотша худи ҳамун деҳқонҳо биёранд ба фурӯш бароранд. албатта ин чиз амалӣ шудааст, не ки баъзе соҳибкорҳое ҳастанд ки баъзе хоҷагиҳое ҳастанд ки дар ҷойи номуайян бе ташхиси лабораторӣ дар ҳамун саҳроҳо ҳаст сертификатҳои фитосанитарӣ, яъне ки бемориҳои карантинӣ ки ҳамуно назорат мебаранд. худи ҳамун соҳибкорҳо, худи хоҷагиҳои деҳқонӣ вазифа доранд ки аввал маҳсулоти худро гузаронанд, баъд аз мақомотҳои маҳаллӣ ҳамун ҷойҳои муайяншудае ки бо қарори раисони шаҳру ноҳияҳо дар фасли мавсимӣ ки маҳсулот зиёд мешавад, бояд ки ҳамеёро риоя кунанд, ба фурӯш бароранд. воқеан ташкили чунин фурӯшгоҳҳои сарироҳӣ аз як ҷониб дар болоравии сатҳи иқтисодиёти хоҷагидорон мусоидат намояд, аз тарафи дигар дар муаррифии маҳсулоти кишоварзии хушсифату аз ҷиҳати экологии тозаи тоҷикистон ба сайёҳон заминаи мусоид мегузорад ва ин боис мегардад ки ҳарчи бештар сайёҳон ба мамлакати мо таваҷҷӯҳ намуда ташриф биёранд. худододи раҷаб, абдурозиқи раҳмон, улуғбеки карим барои барномаи ахбор.